дуруд бинандагони азиз, бахши филмофарон аст бо далелу маълумоти аҷиб дар бораи ширкату студияҳои синамогароӣ манзури шумо. Инавбат мо ба шумо дар бораи ширкати синамогароии Carloka Pictures маълумот хоҳем дод. ширкати синамогароии Carloka Pictures соли 1976 ҳамкорон дар самти кино Марио Кассар ва Эндрю Вайна дар шаҳри Лос-Анҷелеси Амрико асос гузоштанд. Ҳамин гуна боз як ширкати хурдакаку назарногир дар назди ширкатҳои бузург ба фаъолият шурӯъ намуд. Тамоми таърихи зебо вале дар айни замон хеле кӯтоҳи Carloka бо шиносоии продюсеронаш бо ҳунарманди машҳури давр Силвестр Сталлоне дар майдони сабти филми ғолибият дар соли 1981 оғоз меёбад ки он ҳамчунин оғози ғолибиятҳои навбанави Carloka-ро мефаҳмонд. Бо бастани шаҳрнома бо ҳунарманд Сталлоне ширкат бо офаридани аввалин филмҳои бузургу серхат шурӯъ намуд. Филми Хуни аввал аз рӯи романи Дэвид Моррел бо маблағгузории худи ширкат $385,000 ва сармоягузории ширкатҳои дигар $14 млн ниҳоят ба рӯи экран баромад. $125 млн даромад аз ин филм дар фикру хаёли касе аз продюсерону ҳунармандон набуд. ҳамин тавр минбаъд бо коргардонии Ҷеймс Кэмерон силсилаи филмҳои Рембо ва филми Терминатор 2 рӯзи маргбор пайдарҳам ба рӯи экран баромаданд ки даромади умумии ин филмҳо миллиардҳо долларро ташкил дод. дар тӯли фаъолият Carloka Pictures соҳиби чандин ҷоизаҳои Оскар гардида мақомаш аллакай дар солҳои 90 баробар ба ширкатҳои бузурги Paramount ва Tristar шуда буд. Силвестр Сталлоне ва Арнолд Шварценеггер ҳамчунин ҳарду дар филмҳои дигари ширкат низ иштирок намуданд ва соҳиби маъруфияти зиёд гардиданд. филми ҳунарии Чаплин ки саргузашти мазҳакаофари машҳури Чарли Чаплинро нақл мекунад, 3 маротиба соҳиби ҷоизаи Оскар шуда ба феҳристи беҳтарин филмҳои давр ворид гардид. ҳамчунин Carloka Pictures чандин филмҳои дигар ба монанди Сарбози универсалӣ, ба ёдоварӣ, Дарвозаи ситоравӣ, Бегонаҳо миёни мо, Сеҳргар, Гамлет, Хонаи марг, Уқоби оҳанин, Роҳбалад ва ғайраро истеҳсол намудааст. Вале бояд қайд намуд, ки нимаи дуюми солҳои 90-уми асри гузашта барои ширкат ниҳоят бебарор шуд. Зеро бо наворбардории яквақтаинаи ду филм Show Girls ва Ҷазираи ваҳшоният, Carloka Pictures ҳарчанд даромади зиёд гирифта бошад, ҳам маҷбур шуд то ба ширкатҳои сармоягузор бо фоизи зиёд маблағҳои қарзиро баргардонад. дар натиҷа Carloka Pictures тамоман ба буҳрони молиявӣ гирифтор шуда соли 1996 барҳам хӯрд. аммо акнун аз таърих тоза кардани филмҳои асосӣ ва машҳуртарини охири асри гузашта ғайриимкон аст. филмҳои истеҳсол намудааш дар бойгонии ҳар як мухлис ва дӯстдори филмҳояш меистад ва ин маънои онро дорад, ки Carloka Pictures то дами зинда аст, ки ҳадди ақал як нафар филмеро бо нишони 30 тамошо кунад.